дар ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон аз ҷониби кормандони милитсия як ҳолати содир кардани ҷинояти одамрабоӣ ошкор карда шуд. Содиркунандаи ҷиноят ба ҳайси меҳмон аз шаҳри Турсунзода ба ноҳияи Кушонён омада, фарзанди хурдсоли соҳибхонаро рабуда ба шаҳри Турсунзода бурдааст. Шарҳи ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. одамрабоӣ яке аз ҷиноятҳои вазнин ба ҳаёт ва саломатии инсон хатарнок буда, мутаассифона дар ҷомеаи мо ҳастанд нафароне ки даст ба ин ҷиноятҳои зидди ҳуқуқӣ мезананд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Кушонён, сокини ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъаи ноҳияи мазкур Раҳимова Фирӯза бо ариза муроҷиат намуд ки як нафар зан ки исмашро Муслима гуфтаву сокини шаҳри Турсунзода мебошад, писари хурдсолаш Рустамзода Шоҳини 2.5 соларо дуздидааст. аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Кушонён бо созмон додани гурӯҳи фаврию ҷустуҷӯӣ дар як муддати кӯтоҳ гумонбари ин ҷинояти сангин боздошт гардид. муайян карда шуд ки санаи 5 декабри соли равон Муслимаи Пулот соли таваллудаш 2000 сокини шаҳри Турсунзода пеш бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, ба назди хонаи Рустамов Файзигул омада аз сарпаноҳ надоштанаш дар нима шаб бо мақсади шабро рӯз кардан хоҳиш менамояд ки ӯро дар хонааш роҳ диҳад. Рустамов Файзигул ба ҳарфҳои Муслимаи Пулот бовар намуда ӯро дар манзили истиқоматиаш барои шабгузаронӣ роҳ медиҳад. рӯзи дигар гумонбари ҷиноят Муслимаи Пулот аз набудани соҳибхона истифода намуда тифри хурдсоли ӯро рабуда ба шаҳри Турсунзода ба манзили истиқоматиаш мебарад. санаи 7 декабр тақрибан соати 15 ё 15:30 аз набудани соҳиби хона истифода